ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 11 дарвоза меен тарафи дасти рост мегардем. Якам нахел меоин, якам дукона ҳамҷода Ойша апас роҳ мекунем, ҳамҷода савдо мекунам. Ина чизуш ҳозир дубойкои туркӣ тоза овардагия ё пад наметан ё стандартан то размери 54 пуша мешаванд. Кадаме ки омада наметонам мо доставка мекунем. Не хелиёш ҳам ҳастай, не хелиёш. Баъд расветкош ҳамаш ҳаст. Расветка чӣ расветка ки мехоҳем, ҳам расветкош ҳастанд. На 250 сомон то размери 54 пуша метонем ки занг бизанем. Размериш стандартан. Анам хелиё безрукавко. Безрукавко 250 сомон дона будастай. Бо касе ки опт мегира арзонтар ҳам мешава. Размери ай чанд то чанда? ай 46 то 52 ҳастай. Ина киса дорад. Баъд хеле санги сваровскати ороиш додагӣ. Ина ай боло то поёна хеле санг задагӣ. Пуштиш ягон чи надора, капшон дора. Баъд замок ҳам дошта. Ина замок со тара. Бод иҷа мерава. Ина хеле як пака 10 расветкаш ҳастай. Чӣ дора? Боз нишон метем ки чӣ дорад. И анахе ремен дора. Ременташ полни санг задагӣ. Полни санг задагӣ. Ина пеша нигоҳ кунем. Чӣ гирдова то гирдогирд ҳамаш ременташ аҷоибот фасон карда. Ҳамаги 250 сомон барои духтарако. Ай размери 46 то 58, ай 46 то 52 дора. Ай чизе ки шумо мебинем безрукавка калонай ё ай 46 то 60. Ай 50 то 60 пуш анаи размер барои апои дилбаланд ина ҳастай. Нархиём 250 сомонӣ. Ина пуштиш баъди дарозай барои зимни вариант дагия барои одамои Россия капшонам дора. Ина чизе ки хадавои зур баъд кисошам зурай. Ина кисошам аҷоибот кадаги санг дора. Немоштай пеш нишон тем шумо фаҳмед. Санг дор. Айҷада баъд ҳастай абманкои чи юбкадор ё юбка ҳам ё бруб нестан, кирта нестан, юбка ҳам. Модели навш омадагӣ. Шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. Нарх ё дона чанда? 250. Дона 250 сомон. материал ливетай. И вайроншавӣ надора. Вайроншавӣ надорад. Вообще вайрон намешавад. 8 расветкаш пака омадагӣ. Ина марҳамат бибинед то поёна тудма хатияй. Инаҷа миёнбандак дора юбкаш. Ина чиёш манжет ниям бо хеле бантик дора. Беҳад модели фасон омагай. Зуриш да чи аз зуриш ҳамия ки расветка бисёр дора. Қариб 10 намуд расветка ҳастай. 10 расветка ҳастай. Баъд материал беҳад зурай. Юбкош аҷоиботон хеле калон дасткашони кардан. Аҷоибот без размер. Марҳамат. То размери чанд пуша метавонам бигирам? 52 54 мепушаша. Марҳамат. Ина ҷа расветкош иҷа. Я борига хотиррасон мекунам ки апай Ойша 11 дарвоза медоем 6 рият гашт омаданда тарафи дасти рост мегардем. Якам одам ина дуконаш я хаҷака чи надора. Вай номер надорад. Ами сари раҳ дай. Немиҷанем сол мегарди 11 12 тарафи дасти рост мегарди. Нами якам дукон. Якам дукон. боқи сайбаланда обод бошен. Касе ки омада наметона марҳамат занг бизанад. Ина чизои туркӣ ва басифат харидорӣ кунед. боқи сайбаланда обод бошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худо ҳофиз.